اینا میترام ای بطل قتیمات کس کدگی ترام عقل بگم قلو خفه شونه روزی 24 ساعتی دو بطل انی قایب чёткий бошад ки дастойна батл кунем. Як хоҳарак дорам дар инстаграм менавис насиба бидномаш. доруҳои алҳадая дар шакли равған ва капсула ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад. доруҳо барои баровардани мӯи сар, ғафз кардани риши худ, ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед, ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед, ё ин ки сафедчаи пӯсти бадан доред, ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан доред. пас ҳамаи ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои софсавдо. агар ки шумо ба варзиш машғул бошед, метавонед аз протеинҳо ва гейнерҳои софсавдо истифода баред. доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург аз 1 то 2 соат мебошад. доставка барои дигар шаҳрҳо бошад аз 1 то 2 рӯз. аз номи канали мо гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. салом алайкум ба ҳама. ягон хоҳишманде ҳаст ки батл кунем. фарқ надорад новичок ё ки ягон репери опытный. главный хондатонад чёткий бошад ки дастойна батл кунем. салом алейкум. барои сиёмкаи клипа духтарак дар кураи аз 13 сола то 14 солара боша инами аккаунта бинависен беҳад сахти бад дар кураи камтарак хеле бо актрисагӣ када битона зур мешава. раҳмат ка маму пацане ҳастам ки ту мадан номонди мухлиси лоюм додӣ неки мана лозим набуд рафтани ту хай ту маракаш шояд рӯзе бишавад трам ғаму дардабинӣ шояд рӯзе бишавад трам биғалти Акай дуди худова акай сентайсан илтимос ай соф болта гайка интервью нагирин барои ки яна муде гап мезанам меги нимидишан бера аташон харидагиан агайн ба либосои амсояшон сиёмка меан ма аташ мебудам ба худ шапалоқ заср ме савол даҳаму олимо ба чӣ бада қафаса ҷонам барои намахе боронча сел задосникинганда ух баля қабдин ку кадра. салом алейкум, доброе утро. Улидер на шата и колонка бисёркади вақ-вақ меброи қати рекорда тамосай бади хела хомӯшӣ хела бид ки да колонка дреб наме салом алейкум ҳамада. мақсад одамое ки нависестен накатин ҷай чӣ бахта нишона мети сториса мекунӣ мазам гирехтагия камтар нас иншоалло соз мешем ва одамое ки менавистен ки сторис наки хелухели сайти ма дасти мада охи ма медонем чӣ гап мешава ина ярофшидаи хма нишона додам ама уже нависестанд. раҳмат одамое ки пурсидестен зинда. ма аяму аввалам хеле сторис мекардам одамам надошта бошам одамам да нишон медодам. ма откритый человек, ма ранги ҳар касо нестам. ҳар кас гихчахра бахилӣ накунед. на бародарам мейлен хати трек запуским нафисем
چون داریم просто پیاده شدن پیاده خونی پاد ندارم салом алейкум бародаро ранги пештара сар ро аҳамият наметем баро ки на ай кор буромадем ҳол бу кор мерем трек да ютуб буромад миро тиҷи будроен гӯш кинен ҳама каса хама баро ҳамин шумо пештара мекунем чуба намедроен гӯш намекунем хулиганӣ мекунем будроен ҳаматон ассалому алайкум. ман бобои зафар камчингил хундастам ҳам камчинист мекунем. рӯзи 24 соати 2 батл ани қай бародаро ягон числаи га гузаронда намешава. ҳаматона интизор мешем баъди иди қурбон батл. Табрик ба рӯзи зодрустон мегум то намодар ки мара ба воя расондешиде Падарам модарам ратимада фикри арусаи евро ва долларам Чанта гаштам ама наёфтам чанта ҷора кофтам ранги ранги ту наёс نه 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 Nalbek suya yapırsam kibrit. Kibrit. Yine судья. Больше нет смысла жить в этом мире. Кругом обман за деньги. Чисто качатором рэпи то закят. Симешава агарда поздага насильно мешат. салом алейкум ҳама каса яде хабар буд гап хабар буд ман нахостам ами намехостам видео пидео кунам мухлиси хеле чиза нестам яде хабар буд амура ҳози ответо шунама бояд бугум инами история дем далершо дарои кунем далершо гӯш ки братишка то я ҳафта пешаи ман омадам сини сентайсам гуфта буди ки ман қати шам мебром батл не ки ман омадам бо ту гузонди гуфти ака ту ака исуса по сути бигирем инами сиванам кайта буд неки чико кардем бада батлухи ты просто тарсиди ты я батл қарздор я сентайсан та акалан аудитория ихтафа наку бугум метарсам 5000 та ки метаузи баъд дием наус 30 тарс бос гӯш ки ты 30 каса меги худ 50 касам тайёр кунан ман мебром инами трам ай батл қатимат кас кадаги ба ёдат набошам ба ёдат биёрам хеле ба худо бисёр чӣ накунем ки ман ами баъд Diga mara bini salon tesat por hurmata tust ayesad na pror paka hurmat na to get to klana Салом алейкум ба ҳама хеле ждат чиво серьёзно дар видео мегӯй бро инам хеле конфликтиш бди короче диққат ба одамое ки видео кардестен исусар чи гуфтестен ма қати шумо вори одамои дастойни шумо дастойни ку ба худо ба як батл мекунам бо ягонта да бой наметам зуб даю кадоме ки ҳам хеле тема дахча маҷбурӣ қуш кардеста исуса лучши гӯ да қуш нашем бре дами кортоши хеле маймунбозию видеобозитон абрен да он парки хитон да он додам Салом алейкум ба касое ки интизор будан аймон навигарӣ клип уже аллакай да 2 рӯз 7000 просмотр аҷида накарда будам мақсад ама дар ҳамати калон навигарӣ ай пешай бо غم زده خیمون بگن غم زده اومای غم مموری عشقی اوی مرا نکنه نصیحت مرا فقط خنده ایمو میتونه وقتی ایو رفتم بعد پشیمون شد میگه جان کی میاد تا کی دیدی که جان میرفته باز راوی تن کنم وقتی رفتم بعد پشیمون شد میگه جان کی میاد Мордори азиз, як хоҳаранг дорам дар инстаграм менавист насиба буд номаш. Историяам одама ма бояд давно реп мекардам, ки як чанд вақт проблемаам қади дор будам, ама хоҳара хоҳиш мекунам агар дидеста боша мара бинависа ҳатман. Короче, я видео дидам. Короче, я рэпер ба номи
видео кадай мега да батли ки шон скалшон набден қариб чим чикор мекардем эқл цнабид як нафар гузинитон кард бурден да бартон шинодем бари болода лубо чиқай таминш кардем браҷон 100% ама тинҷа ягон гап нест да коша мегумуш не сторис мекунам ама дам аст на ки хизона мекаш гапи друга мезани я малда ки давай брегим шемже на шоти рамен меги дигоне вайне вай парени тая бад организатор тнеси ба фикр мака сен марда ки хуб шум расход мекуна бояд ҳар як штури як видео бигира ёхи трама қалбгум қило хафа мешаване раҳмат барои буданат хати рӯзаи кинидан умада кардим надори мебар дили ма рангу рангай надорум монанди барои он ки чанд ҳазор сол шука хинофи реп мекардам ки ю типа набад 5 сол гузашта гар наметонистам